салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамомо дора экранам ба тариқи ватсап равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без сумай. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвону кӯчаи абдураҳмони ҷомӣ, дар пеши почтаи лесно. яхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти хуб дорад ва хонаро бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвону кӯчаи кароматулло қурбон. яхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. соҳиби хона мегӯяд ва ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвону кӯчаи леснои доми 82. яхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 157 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони зарафшон. духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони зарафшон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона ремонт 60% дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 20 этажа мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. 5 сотиқ замин, 2 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона срочна фурӯхта мешавад. гирди хона маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон, деҳаи ҷавонӣ. 5 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш ва ҳаммом дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона срочна фурӯхта мешавад ва гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар наздики хона мактаб ва ғайраҳо мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар наздики 44 Шашма,
10 سوچق زمین دو در خانه با کلیدار فروخته می شود با نرخی 65,000 سامانی با سودا می شود. آب سوی دارد، حجتش همش ساعت فویز می باشد. خانه ریموچ خوب دارد، خریدار انیق باشد. رقمش در روی اکرانند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید و شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر حصار دهه ارتبوس. 6 سوچق زمین 4 در خانه با کلیدار خانه به ریمونت می باشد و 2 خانه وریمینکت دارد. زندگی کرده می شود، فروخته می شود با نرخی 220,000 سامانی با سودا می شود. آب سوی دارد، حجتش همش ساعت فویز می باشد. خانه علیش همیشه با کوارتیر در شهر دوشنبه. خریدار انیق باشد. رقمش در روی اکرانند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان بکنند. در رقمشون واتساپ ایمو دارند. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در عبدالرحمن جامی دهه آبشاران. چپایف 9 سوچق زمین 4 در خانه با کلیدار تبچند پدول و بنیه در داخل خانه دارد. اغل 2 اتاژه دارد. باز در بیرون بیتون یک بنیه ریختگی تیار می باشد. حاجت خانه دارد، فروخته می شود و نرخ 350,000 سامانی با سودا می شود. آب سویت هست. حجتش همش ساعت فویز می باشد. تخ پاسپورت دارد. ریموچ درون خانه ساعت فویز می باشد. فقط در آمده زندگی میکنند. خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکرانند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد به دستگیری نیکتان دوستان عزیز. الله مهربان نگهبان هر یک کدام شما باشد. باقی در امان الله باشند.